бехатарӣ ин як умили ҳаст, ки дар барномасози фарз кардем дар ҳолоте мешаванд, ки рӯбаро мешавӣ бо як қисми коде, ки ёки бачаҳо фарз кардем сомона месозанд ва дар он ҷо кӯшиш мекунанд, ки ҳама дастӣ нависанд ва ҷиҳати бехатариро тамоман фаромӯш мекунанд. вақте ки истифода ба сомона дохил мешавад ва маълумотро ҷустуҷӯ кардани асту кушодани асту он роутҳое, ки дар боло мешаванд, гузаришҳо аз онҳо вақте ки инсон дуруст ёдо мебарад як чиз аст, лекин агар вақте инсон хоҳишу мақсади маълумоти махфиро гирифтан дошта бошад, вай кӯшиш мекунад ҳама вақт ягон гуна SQL нависад, ягон гуна роҳҳое ки ёбад, ки маълумоти иловатан зиёдатиро аз баъзе додаҳо гирад. аз ҳамин лиҳоз дар замони ҳозира ҳастанд фреймворкҳо, ҳастанд махсус кодҳое, ки кӯшиш мекунанд кӯмак мекунанд ба мо, ки коде ки ёки барномае ки менависем бехатар бошад. фарз кардем мо бисёр вақт истифода мебарем аз як намуди фреймворк Laravel, ки дар он ҷо махсусан дорад библиотекаҳои барои бехатарӣ ва аз онҳо истифода бурдан барои мо ин ҳатмӣ аст. яъне ки ҳар гуна вақте дохил шавӣ ба сомона паймакҳо равон кардан, ҳама ин чизоро мо аз ёрии ҳамон библиотека мекунем, ки то он даме, ки вақте ки истифода мебаранд дар ҳолати кӯшиш кардани гирифтани маълумоти дигар, онҳо аз тоза як бигем middleware гузаранд, ки тоза шаваду маълумоти иловагиро на мо қабул кунему, на равон кунем. ҳатман дар вақте ки ҳама гуна барнома менависанд, як қисми кори ҳатмиро ҳамчун бехатарӣ монанд, яъне ки чор кунанд, ки бехатар шаванд. фарз кардем ду роҳи асосии барномасозӣ, агар ин истифодабарии CMS бошад, Content Management System, ёки дастӣ навиштан, пурра худ навиштан. дар мисоли CMS-ҳо ҳатман насб кардани плагину модулҳое, ки барои бехатарӣ ҳастанд. онҳо кам нестанд, зиёданд ва хеле машҳуранд. ин корро кардан лакор аст. инчунин агар имконият бошад, ҳатман як-ду намуд скриптҳои худашон нависанд, ки фарз кардем плагинҳо, ки агар машҳур шаванд, роҳҳои гузариши онҳо ҳам пайдо мешаванд. барои ҳамин корро боз плагин насб карда ва модул насб карда, ки сомонаро бехатаришро таъмин кардан, хуб аст, ки як-ду скриптҳои дастиам нависанд, то ин ки ворид шавӣ ба фарз кардем панели идоракунӣ, ки дастрас набошад, формое, ки равон мекунанд бо капчаву бо ҳар гуна механизмҳо ҳис шаванд. дар ҳолате ки дастӣ менависанд, ин анаку камтар мушкилтар аст. на мушкил ба маъное, ки агар нафар фарз кардем бе истифодабари ягон гуна библиотека бо фреймворкҳо нависад, қисми бехатаришро бояд дастӣ нависад пурра. ин кор ҳатмӣ аст, бояд кунад. ҳар як маълумоте, ки аз истифодабар аз браузер ба сервер меравад, бояд санҷида шавад, бояд тоза шавад, аз инъексия ва ҳар гуна усулҳои гирифтани маълумоти иловагӣ санҷида шавад. вақти телефонҳо дохил мешавад, бо паймакҳо идентификатсия гузарад, ки дар ҳақиқат соҳибаш ҳамон аст ё нест. яъне ки ин чизҳо корҳое ҳастанд, ки барномасозӣ аллакай чанд роҳҳо дорад, ки бояд карда шавад. ҳаст ин чиз, лекин кардан накор аст. ба қайд гирифта дар нақша гузошта ин корро кардан накор аст. ва қисми дигараш ҳатман тест. яъне ки вақте барномасоз кор мекунад, агар он корҳоро як насанҷанд, як нафари дигаре бошад, ки барномасоз нест, нафари дуюм бояд бошад, ки даромада кӯшиш кунад, ки ҳама гуна роҳҳои гирифтани маълумотро насанҷад, мумкин аст, ки барномасоз аз нигоҳи худаш ҳама корро кардааст, лекин вақте ки нафари дигар QA тест аст, ягон чиз дар ин соҳа ӯ хубтар медонад тест кейсҳо навишта, фаҳмидан, санҷидан, ки оё ҳамин маълумот дуруст аст, ёки оё ман метавонам, ки маълумоти иловагиро гирам. мисолҳои оддӣ бисёранд. ҳолатое мешуд, ки бачаҳо барномаро менавиштанд, сомона фарз кардем ман ҳамчун истифодабар дохил шудам ба профили худ, аз боло ман ID худро иваз мекунам, ба профили дигар кас дохил мешавам. яъне ки хел гӯем ин бехатарӣ ҳатто ки на бал оне ки кӯшиши гирифтани маълумоти иловагӣ, худи мантиқи навиштани код каме дуруст аст, ки байни истифодабарон фарз кардем агар ман дохил шудам, метавонам, ки маълумоти дигар нафаронам бинам. ин нодуруст аст. дар мисоли мо вақте ки проектҳоро менависӣ дастиву ки бо CMS-ҳо, мисоли бехатарии CMS-ҳо камтар пасттар аст. на бал оне ки на аз он сабабе, ки фарз кардем ва ё сустан заиф ҳану безеб, не аз он сабабе, ки машҳуранд, бисёро медонанд чӣ гуна плагинҳо ҳаст ва роҳҳое меёбанд, ки ҳамин плагинро гузаштанаш. яъне ки ин вай аст. вақте дастӣ менависӣ
нафаре намедонад ки бо кадом усулта навишти буд, чӣ корҳо карда барои бехатариш. ин чиз ене ки бисёртар имконият медиҳад ки барои нафарои нав нофаҳмо бошад ва чунин библиотекаи тайёре ҳастанд ки беҳад машҳур. хуб кӯмак мекунанд ки мо корро амалӣ кунем. Бехатарӣ шурӯъ мешавад аз ҳар яки мо. чӣ тавр мо дуруст истифода мебарем шабакаро, чӣ тавр мо дуруст истифода мебарем пайшавии худро, чӣ тавр мо дуруст ҳатто ки дар он ҷо муомила мекунем. ҳамаш ҳамин як қисми ба фикри ман бехатарӣ аст. ба фарз кардем барои ман бехатарӣ ҳатто ки ҳамин маъниро дорад ки оё ман ҳақ дорам ки дар бораи фарзанди худ дар шабака ягон маълумот гузоштан, агар ӯ худаш хоҳиши инро надошта бошад. яъне ки ин чиз як шохҳои худро дорад ки ҳама ҳар гуна мефаҳманд, лекин асос ҳамеша хатогии содаам. дар бонкдорӣ вақте ягон ҷо даромади маблаға пардохта ё чӣ кардани ҳасти, аҳамияте ки бисёри сомонаҳо ҳуқуқу истифодабарии гирифтани маълумоти кортиро надорад. асосан ин схема коре мекунад ки чӣ тавр кор мекунад ки сомона даромади харид кардани ба сомонаи бонк мегузарӣ. санҷ ки дар ҳақиқат ин бонкдорӣ ҳаст, бонк ҳаст, ки аст ва он чи аст. баъд маълумоти корти миллиро худуд корти миллӣ аст ва фарқ надорад байналмилалӣ дохил карда бо баръакс ту бармегардӣ ба сомонаи худи ҳамон ҷое ки ту харидӣ. яъне ки инчунро аҳамият доданд, яъне ки дар ҳар куҷо доданд маълумоти худро нагузоштанд. ин чизам яъне ки то чӣ андозе ки инсон бисёртар истифода бурдан гирад ба фикри ман бо омӯхта мешаванд.